امروز 8 مای است و شما در پخش مستقیم برنامه خبری رادیو озодиро тамошо доред. شالوی گلخوجه هستم. سلام. در 10 دقیقه دیگر اطراف این موضوعها صحبت میکنیم. روزهای سانیتاری به ماه سانیتاری تبدیل یافت. بازارهای لباس فروشی در تاجیکستان با دستور شهرداری تا آخر ماه می باز نمیشوند. دیدبانی ҳуқуқи башар таъкид мекунад ҳама гуна маҳдудиятҳои ҷорӣ шаванда вобаста бо COVID-19 дар тоҷикистон набояд ҳуқуқи мардумро нақз кунад. ва консули генералии тоҷикистон дар шаҳри Санкт-Петербург мегӯяд муҳоҷири фавтидаро бо эҳтироми расму оин дафн хоҳанд кард. он маблағе ки зарур буд ҳамагӣ 50140 рубл аз тарафи гурӯҳи бурҳон муҳиддинов аллакай пардохт шудааст ва маид рӯзи 10 май ба хок супорида мешавад. бозорҳои фурӯши либос дар тоҷикистон то 31 май баста мемонанд. дар ин бора ҳукумати шаҳри Душанбе имрӯз дастур додааст. шаҳрдорӣ мақсад аз ин тасмимро ҳифзи тандурустии сокинони пойтахт ва пешгирӣ аз бемории сироятии COVID-19 мегӯяд. тибқи қарори қаблӣ фаъолияти ин бозорҳо аз 30 апрел то 10 май қатъ шуда буд. пойтахти тоҷикистон то кунун яке аз шаҳрҳои бештар осеб дида аз коронавирус ба ҳисоб меравад. ба гуфтаи вазорати тандурустӣ то рӯзи 4 май дар Душанбе 110 мавриди сирояти COVID-19 сабт шудааст. дар маҷмӯъ аз бемории 461 ва 12 нафар ҳалок шуда дар тоҷикистон хабар дода мешавад. созмони дидбони ҳуқуқи башар мегӯяд маҳдудиятҳои вобаста ба COVID-19 дар тоҷикистон набояд ҳуқуқи мардумро нақз кунад. як масъули ин созмон гуфт тоҷикистон паймони байналмилалӣ оид ба ҳуқуқи иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва фарҳангиро имзо кардааст. тибқи он мақомоти тоҷик бояд чораҳои муассири пешгирӣ, муолиҷа ва мубориза бо бемориҳои сироятиро татбиқ кунанд. Владислав Лобанов, пажӯҳишгари созмони дидбони ҳуқуқи башар, дар суҳбат бо хиромон бақоза гуфт ҳама гуна маҳдудиятҳои ҷоришаванда дар робита бо COVID-19 дар тоҷикистон бояд ба ҳимояи сиҳатии аҳолӣ равона гардад. қонунҳои байналмилалӣ дар умури ҳуқуқи инсон эътироф мекунанд ки инсон ба баландтарин мизони ҳифзи саломатӣ ҳақ дорад. тоҷикистон ҳам бояд чораҳои табобату ҷилавгирӣ аз эпидемияҳо ва дигар бемориҳоро иҷро намояд. аммо ҳар гуна маҳдудияте дар робита бо пандемияи COVID-19 дар тоҷикистон бояд мутобиқ ба вазъият буда сирф ба ҳифзи саломатии аҳолӣ нигаронида шуда бошад. тоҷикистон баъд аз интиқодҳои зиёд рӯзи 30 апрел эътироф кард ки дар кишвар коронавирус вуҷуд дорад. вале бархе аз сокинон бо интиқод аз набуди шаффофият дар кори мақомоти бедоштиву тамос бо ҷомеа ба воқеӣ будани оморҳо шубҳа доранд ва тахмин мекунанд ки рақами аслии гирифторон эҳтимол аз ин бештар бошад. мояи дигари интиқодҳо дар ин замина худдории мақомот аз ҷорӣ кардани карантин ва тадобири марбут ба фосилагирии иҷтимоиву хонашинӣ мебошад ки дар кишварҳои дигари минтақа ва ҷаҳон ҷорӣ шуд. консули генералии тоҷикистон дар шаҳри Санкт-Петербург мегӯяд Ҷаҳонбек Азизови 40-сола муҳоҷире ки зоҳиран аз бемории COVID-19 ҳалок шудааст бо тамоми расму оин дар яке аз оромгоҳҳои ин шаҳр дафн карда мешавад. ҳафтаи ҷорӣ падари ин муҳоҷири фавтида ба радио озодӣ гуфта буд ки наздикон ҷасадро аз сардхона гирифта наметавонанд ва бар илова дафни маид хароҷоти бузург дорад ки оила наметавонад онро пардохт кунад. вобаста ба ин Идибек Азизов падари Ҷаҳонбек ба сафорати Тоҷикистон чунин муроҷиат карда буд. ба сафорати Тоҷикистон муроҷиат карданем ки ба мо ёрдам расонанд ки ҳамуҷода фарзанди мо гирифта соз гӯронанд ҳамуҷо. дар навбати худ консули генералии тоҷикистон дар шаҳри Санкт-Петербурги Русия Давлат Назризода дар як суҳбати вижа бо радио озодӣ ваъда дод ба ин оила кӯмак хоҳад кард. мехостанд ба падари Ҷаҳонбек, ба аҳли оилааш, ба наздиконаш ҳамдардии амиқи худро изҳор созам. Ҷаҳонбек ҳамагӣ 40 сол дошт ва дар ин синни сол аз даст додани ҷигарбанди худ албатта бисёр як талафоти вазнин аст. вобаста ба вафоти Ҷаҳонбек ҳаминро гуфтанӣ ҳастам ки дар ҳақиқат маъмурияти беморхона гуфта буд ки барои
ташхис чанд рӯз ҷасад нигоҳ дошта мешавад. он маълумоте ки дар радиои озодӣ рафтааст дар бораи 80 000 рубл, албатта ин нодуруст аст. он маблағе ки зарур буд ҳамагӣ 50 140 рубл аз тарафи гурӯҳи бурҳон муҳиддинов аллакай пардохт шудааст ва маит рӯзи 10 май ба хок супорида мешавад. сипас аз консули генералии тоҷикистон пурсидем ки дар шароити набудани рафтуомад бо ватан ҳамватанони фавтидаро дар куҷо ба хок месупуранд. ягон ҷои мушаххасе ҳаст ки як рӯз фарзандони фавтидагон тавонанд рафта дар сари гӯрашон дуо кунанд. баъд аз оне ки парвози ҳавопаймоҳо қатъ гардид, мо маслиҳат кардем ки шахсони фавтидаро дар ҳамин ҷо ба хок месупорем ва интихоби мо ба қабристони белостровск афтид. ин як қабристони нав аст, дар паҳлӯи шаҳри санкт петербург қарор дорад. то имрӯз аз охири мана моҳи март сар карда 9 нафар ҳамватанони фавтидаи мо дар ин қабристон ба хок супорида шуданд. ва дар ниҳоят хостем бидонем ки ҳамватанони ниёзманд ки ҳолу шумораашон шояд кам набошад чӣ гуна метавонанд ситод ё худ штаби консулгариро пайдо кунанду ёрие ба даст оранд. барои онҳое ки ба кӯмаке ниёз доранд ё бо мушкилии дучор омадаанд, бори дигар телефони доимо амалкунандаи консулгарии генералиро гӯшрас мекунам ва онҳо метавонанд дар дилхоҳ вақт ба мо муроҷиат намоянд. рақами телефон +7 961 611 16 17. бо сипос аз давлат назризода консули генералии тоҷикистон дар шаҳри санкт петербурги русия ки оид ба масъалаҳои марбут ба муҳоҷирон ва диаспораи тоҷикон дар манотиқи шимоли русия суҳбат кард. чанд лаҳза пеш кӯмаки башардӯстонаи ӯзбекистон иборат аз лавозимоти тиббӣ тариқи ҳавопаймои ҳарбӣ ба Душанбе расид. ба фарқ аз Тоҷикистон, Ӯзбекистон аллакай таҷрибаи мубориза бо бемории COVID-19 дорад, зеро 2 моҳи пеш нахустин ҳолати гирифторӣ ба коронавирус дар он кишвар эълон шуда буд. дар воқеъ муаллифони филме ки дар гузориши навбатӣ сухан аз онҳо хоҳад рафт баринанд ки кишварҳои Осиёи марказӣ набояд дар замони пеш омадани мушкилот дарҳояшонро барои ҳамдигар бибанданд. аз самарқанд то детройт ё S5+1 чист номи филми мустанадест ки хабарнигорони тоҷику ӯзбек офаридаанд. саҳнаҳои филм моҳи феврали имсол дар иёлоти муттаҳида сахт шудааст. фаррух аҳроро хабарнигори тоҷик ва коргардони филм мегӯяд паёми асосияшон чашмандозе ба ҳамкориҳои фоидаовари кишварҳои осиёи марказӣ аст. паёми асосӣ ҳамон ки давлатҳои осиёи марказӣ набояд аз якҷо кӯмак пурсад, на аз бонки ҷаҳонӣ, на аз амрико, аврупо, хитой ва дигар ҷо. бояд худашон муттаҳид бошанд. муаллифони филм намунаи ин ҳамкориҳои амрикоро ба кишварҳои ҳамсояаш дар шаҳри бандари детройт дар шимоли иёлоти муттаҳида ва ҳаммарз бо канада ҷустаанд. мисоли канада мисол дар як бандари гумрукӣ бор ба ҳаҷми $500 миллион мегузарад як чабона рӯзба. ана муносибат. филмро аскар ёқубов ва баҳодур расулов аз ӯзбекистон ба навор гирифтанд. харҷи филмро вазорати умури хориҷаи амрико додааст. фаррух аҳроро мегӯяд густариши COVID-19 дар осиёи марказӣ таҳия ва банду басти филмро ба ақиб андохт, вале умед доранд ки ба зудӣ ин корро анҷом медиҳанд ва дар шабакаҳои ҷаҳонӣ ва телевизионҳои маҳаллӣ ба тамошо мегузоранд. инҷо барномаи ахбори имрӯзро ба поён мерасонем. то мулоқоти баъдӣ дар ҳафтаи нав бинандагони азиз, шумо метавонед шабонарӯзи хабарҳои тозаро аз вебсайти радиои Озодӣ зери нишони www.ozodi.org пайдо кунед. агар хостед гузоришҳои рӯз ва ҷолибро тамошо кунед, пас ба Озодӣ видео канали махсуси мо дар YouTube биравед. ҳамин гуна шабакаҳои иҷтимоӣ низ дар хизмати шумо азизон аст. бароятон дар 2 рӯзи оянда истироҳати хуб мехоҳем ва то барномаи навбатӣ худро азизон эҳтиёт кунед.